бинандагони азиз, мо феълан дар майдони тозабунёди тенниси шаҳри Душанбе қарор дорем ва ин иншооти бузурги варзишӣ шоми 3 сентябр ба истифода дода шуд ва ҳангоми ифтитоҳи ботантанаи ин иншоот раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ширкат дошт. ва ҳоло ҳамсӯҳбати ман дабири кулли Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон муҳтарам Баҳрулло Ҷунайдуллоевич Раҷабалиев, шумо дар хусуси ин иншоот чанд сухан мегуфтед? Ташаккур. Чӣ тавре ки мо дида истодаем, ин майдони теннис ки ҳозира замон аст ва умуман агар гирем мо 70-80 соли пеш мо ин тавр иншооти варзишӣ барои теннис бо нишасти 2700 одам мо надоштем ва гуфтанӣ ҳастам ки мо дар ин майдонҳо метавонем чемпионати ҷаҳон, Кубок Дэвис, Кубок Федератсия, ин мусобиқаҳои байналмилалӣ ва мусобиқаҳое ки мо байне метавонем ҳамсояҳо Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон даъват карда дар ин ҷо бозиҳои дӯстона гузаронем. ва умуман дар назар ҳаст ки чун ҳарсола ҷоми президенти мамлакатро дар ин ҷо гузаронем ва метавонем ки ҳар соле ки меомаданд аз 8-10 мамлакат ва дар ин қасри тенниси навбунёд мо метавонем аз 20 мамлакат зиёдтар даъват карда мусобиқаи байналмилалӣ гузаронем. муҳтарам Баҳрулло Раҷабалиев, шумо ки мутахассиси ин соҳа ҳастед ва ба унвонҳои баланди чӣ замони шӯравӣ ва чӣ даврони истиқлолияти Тоҷикистон мушарраф гаштаед, дар бораи рушди ин навъи варзиш мухтасар дар ҷумҳурии мо каме маълумот медодед? Барои ин намуди тенниси калон асос мураббӣ лозим ва имрӯз дар Тоҷикистон бисёр мураббиҳо ҳастанд ки метавонанд варзишгаронро дар як мартабаи баланд бардоранд ва аз он сабаб ки мо надоштем ин кортҳои ҳозиразамонро ва фикр мекунам ки баъд аз 3-4 сол бозингарои беҳтарин дар Тоҷикистон тайёр мешаванд ва онҳо метавонанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро бардоранд. Дар Тоҷикистон 4-5 клуби теннис ҳозир ҳастанд ва яке аз онҳо дар вилояти Суғ, дар Хуҷанд ва яке дар Чкаловск клубҳои хеле калон ҳастанд. Дар он ҷо зиёда аз 10 майдони теннис вуҷуд дорад. Қабл аз ҳама ташаккур ба президенти давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳамзамон президенти Кумитаи Миллии Олимпӣ ҳастанд ва ин намуди олимпиро равнақ ва ташвиқ дода истодаанд. воқеан ба наздикӣ дар шаҳри Душанбе нишасти сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шонҳой баргузор мешавад ва чунон ки аз расонаҳои хабарӣ мо медонем, аксари кулли ин раҳбарон, ин раисони ҷумҳур ба теннис шавқ доранд. онҳо метавонанд дар чунин майдон бозӣ кунанд? Майдон як майдони ҳозиразамони хуб шудааст ки ҳамаи талаботе ки Федератсияи байналмилалии теннис барои гузарондани бозиҳои байналмилалӣ дорад, ин талабот ба ин мувофиқ аст. Ман фикр мекунам ки президентҳое ки барои саммит ба Тоҷикистон мебиёянд, онҳо агар ин кортҳоро бибинанд, ба онҳо хеле маъқул мешаванд. Ман фикр мекунам ки агар вақт ёбанд, онҳо метавонанд дар ин ҷо бозӣ кунанд. оё ҳамаи хоҳишмандон метавонанд ки ба ин ҷо биёянд ва аъзои гурӯҳҳои теннисбозон шаванд? Ман фикр мекунам ки ин клуби ки роҳи оҳан сохтааст ва ба фикрам ки ин клуби роҳи оҳан мешавад ва як низомнома мо якҷоя месозем ва асос барои мо он варзишгароне ки мо дорем аз синни 6 сола, 5 сола то 25-30 сола, ба онҳо барое ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карданд, онҳо ҳатман бояд
2 соат саҳар ва 2 соат бегоҳ машқ кунанд ва онҳо хеле бисёр ҳастанд, мумкин аст 500 варзишгар бисёртар ва он нафарое ки мехоҳанд биёянд бозӣ кунанд барои саломатии худ, фикр мекунам ки барои онҳоям вақт ҷудо карда мешавад. бояд гуфт ки ин иншооти бузурги варзишӣ яъне майдони теннис бо маблағи беш аз 13 миллион сомонӣ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон бунёд ёфтааст ва ба умеди он ки дар ин майдон қаҳрамонҳои нав ба дунё биёянд ва онҳо номбардори тоҷикистон шаванд, мо ин суҳбати худро дар ин ҷо бо муҳтарам Баҳрулло Раҷабалиев, дабири кулли Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ба анҷом мерасонем. Ташаккур барои суҳбат. Ташаккур.